салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз. ама каса хубен созен. хуб азор бахшиш бародарои азиз. бисёр чанд қашед дар сайт нестем, яъне ки ай пишти кору бороем, ай пишти ризқи рӯзем. ай пишти ризқи рӯзем, ай пишти кору бороем. иншааллоҳ баъзан ҳаромхӯрое ки ҳастай, хуб камтар сабр кунем, меброремшона. мақсад ва ҳадафи эфир кардан ҳамин буд ки бародари азиз бисёр дар инстаграм нависондам, бисёр эфир кардем дар инстаграм, дар эфир нависондам ки хуб куҷо шудем, чӣ ба видео накардестем, нестем. ҳамин гуфтаниам ки бародари азиз ки видео мешава, видео меброрем, сабр кунем камтарак, яъне ки мақсад захираҳои ҳамун зимистон тамому чизо як кору бора дидан дар кори бародари азиз. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. барои бародари азиз ҳамаш хуб меша, ҳамаш нағз меша иншааллоҳ. хуб саломат боши бародарҷон, ҳазор раҳмат. саломат бошед, ҳазор раҳмат бародари азиз. аллоҳ хайртон тиҳад. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. алҳамдулиллаҳ ака, шумо созен хубен ака, фари саломатон нағзай. хуб алҳамдулиллаҳ бародар, ҳазор раҳмат, шумо нағзаен хубен, аҳволотон хубай. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. аллоҳ хайртон тиҳад бародари азиз. саломат боши бародарҷон, саломат боши. идибек брат камнамо шиди, бениҳоят мухлиси. ай масчоҳ, саломат боши бародари масчоҳӣ, аллоҳ хайрат тиҳад. хуб камтар гуфтум ку бародари азиз, пешакӣ гуфтум я набудем, шумо гуфтум ки яъне ки ай пишти корои шахсем, ай пишти як ризқи рӯзием, ай пишти зиндагием бародари азиз мо алҳамдулиллаҳ кор мекунем. ака мо блогер нестем ки мақсад мо ай пишти ютуб зиндагимона пеш барем бародари азиз. ба ҳамин хотир яъне ки кор кардан дар кораи мо коромона дидем, ба ҳамин хотир як камтарак бандем ва ҳозирам камтараки дигар мондагия иншааллоҳ коромона буд кунем мебурем иншааллоҳ. кайдибек номраи ватсапаро ико дар инстаграм бинависонем бародарҷон, иншааллоҳ вай мекунам. масъалаи масҷид бисёри бад нависонем бародарҷоно, ҳамин як бор нависондем, масъалаи масҷид ҳозир бисёри бад нависондем, як бор нависондем ҷавоб надодем, значит бародари ягон мисол ҳамон одамо корора дидестиянд. масъалаи масҷида чӣ хеле ки бародари азиз ман чанд бор шуди мегӯм, ҳамун моҳи яъне ки то рамазона гуфтам ки масъалаи масҷида мебинем. бобоҷон гуфтае ки то рамазона ман масҷида отчёт мекунам, меспорам. и гапи бобоҷон ай бобоҷон ин чиза гуфтагие ки яъне ки то рамазона ака ман намедонам ака кай меспорад. и ваъдае бобоҷон ай ки 10 боро шуд ваъда кардеса, на бо ваъда кард ки то рамазона. ҳамин то рамазона ки наспорида бародари азиз, ман ҳамун далелое ки ҳаста камтарак бо ҳам далелорам чӣ хеле ки ҳам далело пеш мемондем, ҳамура кам далелора мемонем бародари азиз ки шумо бибинем. хуб охи хай нами охи нами муҳаммад, инамиҷа охи ҷои ту неста, инамиҷа ҷои ту нест, инҷа ту чӣ мекунӣ? беномус ти, беномус падари тай ки тира намехел беномус тарбия кардагиай. ҳамин одами ҳаром мехӯра, беғайрат мешава, беномус мешава, бевиҷдон мешава. аллакай ҳамин одаме ки ҳаром мехӯра тарсончак мешава. байни пишти экранда гапҳои нами паст баланд гап задан мегира. ман чӣ бугум охи? ай субҳаналлоҳ. барои ҳамин бародари азиз ман ҳар як гапе гап мезанам, дар гапам ҷавоб метавам. ҳозир як кас гуфта ки ман ҳеҷ ка нестам, ман як фарзанди фарзонаи ҳамон миллати тоҷикам бародари азиз, ман як бародари шумоём, ман ҳеҷ кас нестам. яъне ки ман мехоҳам ки ҳақ ба ҳақдор бираса, ман намехоҳам ки як бародари маро фреб кунанд. ту бо ҳамун ки ти гапа гап мезанӣ, ту ҳамун шахсияте ҳасти ки бародари ё дӯсти ё рафиқи ҳамун як ҳаромхӯри дигаре ки мехезӣ дар намиҷа пуштибонӣ айнамо мекунӣ. аву шахсиятое ки мақсад намехоҳанд ки ҳамин бародарои мо фреб бихӯранд, мисол намехоҳанд ки ҳамин мисол дар байни мақсад яъне сархамӣ шаванд.
ای سبحان الله. ما برادرای عزیز برای چی مثال این کامنت‌ها دام خورد میکنن یا دامیجا خورد میکنن با چی خاطر ما او قدر اهمیت نمیتونم برادرو برای کی کاری ما خاص از برای الله های کاری ما برای یگون تعریف کردن برای تاسیف کردن یا یگون کسما دا پول مبلغ نمیتونه که ما میبرم در اینجا گپ میزنم یا میبرم در افیر گپ میزنم برادرای عزیز مقصد و هدف ما آشکار کردن یعنی که مقصد حق به حقدار برسه نه اینکه مقصد صوف این ایجاد حرام خراب برن دتا بدرن خاص از برای الله میگن میبرن کسری را نشون میتونه نیمی پولی کسری را میگیرن در کیسهش میزنن نیمی پولی دیگرش هم میگیرن در احتیاجات دیگر استفاده میبرن خب یو کامنتاری را بخونیم خب سلام علیکم بچه‌های سور و علیکم السلام و رحمت الله بچه‌های سور خوبه برادران ماشاءالله سلامت باشید برادر جان الله خیرت یا سلام علیکم خوب باردار سلامت خوب دلیل افسال چی دلیل افسال چی دلیل افسال برو واریم در کازال که میگم زدیم دیگه خیلی یگم جای ویش نیست و یا زینا باشی برادر اهمیت ندید سلامت باشی ابراهیم برادر جان در کدوم شهری مسکو دا برادر جان الله خیرتون تیا برادر عزیز نسیم که اگر خونه بریم خونه در افیر میکنیم صحبت میکنیم خداوند مهربون نگهبانتون باشه دلگو باشین سلام علیکم و رحمت الله